ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. имрӯз мо як мавзӯи муҳима пешкаши шумо мегардонем ки дар ин маврид шумо бештар ба мо савол медодем. яъне дар Федератсияи Россия оё дубора карантин ҷорӣ мекунанд ё ин ки не. шаҳрдори Москва Сергей Собянин рӯзи 28 сентябр қарори нав баҳри ҳама шаҳрвандо ва баҳри мигрантҳо пешкаш кард. яъне дар ин қарор омадагие ки карантини ҷиддӣ ҷорӣ карда намешавад, вале ба мисли пештара маҳдудиятҳо дар мавзӯи шахсоне ки синну солшон ба як ҷои расидагие, яъне ки аз 50 сола болоанд ё ки аз 60 сола болоанд, умуман марду зани солхӯрда бояд аз хонаҳои худшон берун набароянд. лекин дар иҷа карантин ҷиддӣ ҷорӣ карда намешавад дар ҳолатҳое ки агар мабодое ки ба кӯчаҳо ё ки аз хона берун биромадан ана ҳамин шаҳрвандону сокинони солхӯрда, дар ин ҳолат ба мисли пештара ҷаримашон намекунанд. яъне ки пештар вақте ки маҳдудият дар Россия ҷорӣ карданд, ҷиддӣ ба назар мегирифтанд ва ҳар касе ки гашту гузор мекард ҷаримашон мекарданд. вале айни ҳол қарор биромадагиаю фармон додагиянд ки шахсоне ки солхӯрда ҳастанд аз хонаҳои худшон берун набироянд ва мабодое ки агар ба берун баромаданд онҳо ҷарима карда нашаванд. ва боз дар мавзӯе ки коргарон дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд, қарор додагиянд, фармон додагиянд ки масофаи иҷтимоира риоя кунанд, яъне ки байни худшон 1 метр 2 метр масофа бигиранд, ба ҳамдигар наздик нашаванд. чунки шаҳрдори Москав қайд кард ки рӯз то рӯз беморӣ дар Россия зиёд шуда истодааст. ба мисли пештара дар як рӯз 30,000 40,000 беморӣ афзоиш наёфтесаю, вале кам нашидесай аз 8,000 ё ки 10,000. ба шумо хотиррасон мекунем ки дар Федератсияи Россия аллакай ин беморӣ аз 1 миллион нафар гузаштагӣ аст. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳар қароре ки ҳар пешниҳоде ки аз ҷониби ҳукуматдорон мешавад, ира риоя кардан дар кор, чунки ҳамаш барои пешгирӣ кардани бемория ва барои вазъи саломатии мову шумо. агар мо ин чизҳоро риоя кунем, иншааллоҳ ки худованд моро нигаҳ медораву ҳар намуд беморӣ ба вуҷуди мо дохил намешавад. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, саволҳое ки ба мо равон кардагӣ буданд. пеш аз хондани комментарияҳо ба шумо хотиррасон мекунем ки бародарони азиз, ҳар нафаред ки агар ба саволи худтон ҷавоб нагирифтен, узри зиёд мепурсем, чунки дар иҷа саволҳо беҳад бисёр ҳастанд ва мо успед намекунем ки ҳамаи саволҳоро сари вақт ҷавоб бигардонем. ва боз бештари саволҳо такрорӣ ҳастанд. ба ҳамин хотир ҳар касе ки дар бораи билет ё ки дар бораи парвозҳо саволҳо дошта бошад, видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. абдулло абдуллоев нависад: бародар Сорбон, ман аз шаҳри Санкт Петербург ба посольство занг задам, рафтам хун споридам, касалӣ биромадам, донишҷӯ дар шаҳри Данғара мехонам. бародари азиз, агар ту ҳамин касалӣ айни ҳол рафта истодааст, ҳамира дар назар дошта бошӣ, мутаассифона агар ки ту ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам оварда шавӣ, ба карантини 14 рӯза равона карда мешавӣ. лекин бо дар иҷа як гапи дига аст ки агар ту ба ҳамин беморӣ гирифтор бошӣ, мумкин ҳастае ки тура ба ҳамин рейсҳои чартерни ба ҷумҳурии Тоҷикистон наёранд, чунки дар рейсҳои чартерни ҳамон нафароне омада метавонанд ки бемор нестанд, яъне справкаи тиббӣ доранд, ҳуҷҷат доранд, аз духтур гузаштагӣ ҳастану беморӣ дар вуҷудшон инкишоф ё афзоиш ёфтагӣ нестад. алиев нависад: салом акай Сорбон, через Турсия Россия рафта мешавад? ҷавоб медодем. агар шумо дар назар дошта бошед ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон через Турсия баъдан Россия бирен, мутаассифона намешавад, чунки ҳоло парвозҳои мунтазами Турсия ва Тоҷикистон кушода шудагӣ нест. авазхон Саидов нависад: салом додар, агар аз 1 октябр границаҳоя кушода шавад, ман ҳам ба мошини худ Тоҷикистон рафта метавонам? мошинам тоҷикӣ.
агар ки кушода шава бале метонӣ, агар ки нашава мутаассифона ҳоло иҷозат нест барои сарҳадора убур кардан. Сафар Одиназода нависад: салом алайкум ака, через кадом давлатҳо Россия рафта мешавад? Ҷавоб тиҳед. Россия через Дубай мешавад, через Қирғизистон мешавад, Қазоқистон мешавад. Ба ин ҳами давлатҳо мешавад Россия рафта. Нигора ТВ нависад: салом додар, мада мегуфтен ҳамина аниқша ки мо оилавӣ дар Москваем, бачаи ман омада метавона роҳш ҳастай? Ҷавоб мегуфтен мо гражданин нестем. Гражданин набошен мутаассифона намешава рафта. Салим нависад: салому алайкум бародар, шумо кати чӣ хел пайваст шавем мешава? Савол дошта бошӣ дар ин амиҷа метонисти савол таба нависӣ ё ки дар Инстаграм дар омада саволи хитаравон кун. Муҳаммад Юнус Носиров нависад: ака карантин шуд Россияда, уже имсол нашуд Тоҷикистон рафта. Мо дар аввали видео дар ин мавзӯъ суҳбат кардем, гап задем ки чӣ намуд яъне маҳдудиятҳо ҷорӣ карда шуд дар Федератсияи Россия. 1991 нависад: Сорбонҷон, мо бо 3 кӯдак ҷудо шудем, лекин шавҳарам судяҳоро бо пул харид, хонаҳоро фурӯхту, бо ҳамаи оилаҳояш ба Русия рафтанд ва 4 сол мешавад алимент даже роӣ намекунад. Чӣ кор кунем? Дар ҳолате ки дар Тоҷикистон боша, шумо метавонед аз болош ариза нависед боз ва дар ин ҳолат ки хона дар надошта бошад, чӣ хеле ки шумо гуфтаед хонаҳоша фурӯх, лекин алимент ҳатман пардохт мекунад барои 4 фарзанд, барои ҳар як фарзанд алоҳида маблағ ҷудо карда мешавад аз ҷониби шавҳартон. Хуршед Шомуродов нависад: ассалому алайкум, сози ҳами 27 декабри соли 1992 ба хизмат мебаранд? Мегуфтӣ хушбахтона ки намебаранд, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ бародар. Сидиқов нависад: ассалому алайкум ака, созаи хубен, худованд умри дароз ва падару модартонам умри дароз тия. Ҳазор раҳмат барои ҳами ёрдамот, баракат ёбӣ. Бахшиш, ҳами Узбекистон рафту омад шидеса ё ин ки не? Кай мешава ҳамира пурра ҷавоб битен. Ака ҳазор раҳмат бо як бори дигар. Аз 1 октябр Узбекистон бо ҳамаи давлатҳо парвозҳо ва сарҳадҳои хича кушода мекунад. Фаридун Каримов нависад: салом ака, савол додам, ҷавоб нагирифтам. Ҷавоб те: ЗАГС надошта бошӣ ва 2 кӯдак дошта бошӣ, без ЗАГС хизмат мебаранд ё не? Баъдан худо нигаҳбонад ака. ҳазор раҳмат, шуморо худо нигаҳбон боша. Бародари азиз, дар борае ки шуморо хизмат мебаранд, кӯдак дорен, ЗАГС надорен. Дар ин маврид вақте ки аму фарзанди шумо ба дунё меояд, аз родон ба шумо ҳуҷҷат метиҳанд ки шумо бо тариқи ӯ ҳуҷҷат баъдан ба фарзандтон метриска мегирен. Вале агар ЗАГС ҳам надошта бошен, ҳамун ҳуҷҷатҳои родом ё ки метрискаҳо боша, шумо озод ҳастен аз хизмати ҳарбӣ. Инак тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар поёни яна ҳамин видео саволтон равон кунен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.